дар мамлакат бо ҷалби сармоягузориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Исломии Рушд, ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик ва сармоягузарони ватанӣ нерӯгоҳҳои барқии обии хурд сохта ба истифода дода шудааст, ки фаъолияти он мунтазам мебошад. дар ҷамоати деҳоти Работи шаҳри Турсунзода як нерӯгоҳи барқии обии хурди Ширкен аз давраҳои Иттиҳоди Шӯравӣ боқимонда аз тарафи ҳукумати мамлакат ва Бонки Исломии Рушд соли 2009 аз нав барқарор карда шуд, ки он имрӯз бо иқтидори 576 киловатт-соат ба аҳолии се деҳа, як муассисаи таълимӣ, як бунгоҳи тиббӣ ва ба муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои шаҳри Турсунзода қувваи барқи доимӣ мерасонад. ماه مارس سال 2011 نیروگاه خود شرکن با فعالیت شروع می‌نماید. تا حال در حالت خوبی کاری قرار دارد. اساساً نیروگاه من همین از دههای گرد اطراف نیروگاه من دههای اسباب شرکن من با قوای برق نیروگاه تامین میباشد. شبانه روزی به مسئولیت به یگان محدودیت از اول فعالیت نیروگاه تا حال زیاده از قریب 6 میلیون کیلووات ساعت قوای برق استفاده شده در نیروگاه. سال گذشته به واسطه با همین دستگیری رئیس شرکت ما من همین نیروگاه حوض نیروگاه رو یک قسم نیروگاه رو تازه نموده برای بخطری اهالی برای من همین ذخیره نبودن فعالیت به محدودیت نیروگاه ما با اطمینان رساندیم. шабакаҳои барқи шаҳри Турсунзода баҳри фаъолияти мунтазам ва таъмини бемайлони барқ ба аҳолии шаҳр, корхонаҳои истеҳсоли он ва иншоотҳои иҷтимоӣ ба мисоли муассисаҳои таълимӣ, боғчаҳои бачагона ва муассисаҳои тандурустӣ бо қувваи барқ корҳои назаррасро ба анҷом расонидааст. шукронаи ҳамин тинҷи амоният, шукронаи ман ҳамин истиқлолията мекунем, ки бевосита бо дастгирӣ бо пешвои миллат ҷаноби оли 16 ноябр фаъолият ҳамин нерӯгоҳи норӯгоҳи Роғун агрегати якум ба фаъолият шурӯъ намуд. ин ҳам ба он оварда мерасонад, ки мо ба ҳамин истиқлолияти энергетикӣ иншоалло солҳои наздик бо ман ҳам хел хоҳем расид. аз ҳамаи ҳамин аҳолии шаҳр, аҳолии ҳамин ҷумҳурӣ, мардум, ман ягона хоҳиш ман ҳамин аст, ки барои сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ албатта бояд ҳаракат кардан дар кор ва сари вақт гузаштани ҳамин маблағи ҳамин истифодаи нерӯи барқро онҳо пардохт намоянд. албатта бо кору фаъолияти мо низ хубтару беҳтар хоҳад гардид. масъулини шабакаҳои барқи Турсунзода ба хотири аз байн бурдани сарборӣ ва баландбардоштани сифати таъминот бо қувваи барқ таҷҳизоти нав ворид намуда, ҳамзамон трансформаторҳои деҳотро аз таъмир бароварданд.